дар урфият мегӯянд кори хайру некро ҳар кас бояд ҳар рӯз иҷро кард. O'zbekistonioне ки дар Англия зиндагӣ ва кору фаъолият доранд, ин гуфтаҳоро барои худ шиор дониста, дар ин рӯзҳои мубораки Рамазон ҳар бегоҳ барои муҳоҷирон ва мусофирони меҳнатие ки дар Лондон ҳастанд, дастархони ифторӣ ташкил мекунанд. барои рӯзадорон ҳар бегоҳ таомҳои миллӣ аз оши палаву тӯйкабоб то ҳалисаву сихкабоб тайёр карда мешавад ва ин ҳама аз ҳисоби шахсии инсонҳои даст ба саховат амалӣ мегардад. тавре дар яке аз гузоришҳоямон хабар дода будем, дар мавзеи Вудфорди ҷанубии Лондон аз ҷониби ҷамъияти Осиёи Марказӣ ки созмондиҳандагонаш самарқандиёни Бритониё ҳастанд, як маҷмӯаи фарҳангии бузурге ташкил карда шуда буд. боиси хурсандист ки дар айёми моҳи шарифи Рамазон оғоз аз рӯзи аввал ҳар рӯз дар толори ин марказ аз ҷониби афроди саховатпеша барои мусалмонони мусофир ва муҳоҷирони меҳнатӣ дастархони ифтор ташкил карда мешавад. авваланбор ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳама ба Рамазон муборак шавад. илоҳим ҳама ба амир Рамазона ҳама вақт рӯзаша дошта савобаша гитан ҳама насиб рӯзи гардонад. Рамазон сар шудагаш боза аз ҳама якам рӯзаш сар кард то ҳамин рӯзаша алҳамдулилла ҳар рӯз ифторома ҳаст. саховатпеша инсономо ҷудо бисёр медонед, O'zbekiston, Самарқанд, Тошкент, Бухоро, Андиҷон, Води ҳамашон дасташон кушод. ҳар рӯзи худо манамҷа 250-300 кас қариб ифторка дойсен. На фақат O'zbekiston, Қозоқистон, Туркманистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, аз ҳама мамлакат мо номаш аз бори ҳам Центр Азия, Маркази Осиё мондем ки ҳама ҷо фуқарош, на фақат аймон. Фаҳмидед? омайсен ҳар рӯз аз Қозоқистон омайсен, Тоҷикистон омайсен, бисёр омайсен. алҳамдулилла аз ҳамашон Аллоҳ розӣ шавад. Рамазон сар шуда ва елчихона омадан гуфтан ки дута қориё аз O'zbekiston биёд. онҳо омадан ҳар ду рӯз ба инҷо омсен, бо якта коммунити аст, Ал-Хоразми унҷа рафтен, инҷо омсен амри маъруф кайсен, намоза хонда дойсен. алҳамдулилла ҳамашон ба ташаккури зиёд, елчихона ба ташаккури зиёд. тавре мебинед дар рӯи дастархон ғизоҳои миллӣ монанди нишаллою самбусаю бичак ҳам гузошта шудааст. аз ҷониби ошпазони бомаҳорат ҳар рӯз хӯрокҳои болаззати миллӣ аз қабили оши палав, тӯйкабоб, ҳалиса ва амсоли инҳо омода карда мешавад. Mana biz O'zbekistonga oddiydanmiz. Ramazon munosabati bilan musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun iftorlikka osh qiladigan bo'ldik. Mana bugungi oshimiz Xudo xolasa 40 kilo guruch damladik. 40 kilo guruch 200-300 ta odamga mo'ljallangan. Mana imroz men niyat qilib hadisa mondim. Iftori ba mana imsol Ramazon bu Xudo rasonat qilib niyat qildim. Hamma niyatash birasat. Mana bu doshagi ro'zamni Alloh dargohida va qabul qiladi. Tavob boshqa guzashagi padar avlod, modari avlod. Boboy kaloni, onay kaloni ba baxshidem. Chi niyat doreton Xudo niyaton barasonat. Hamma vaqt ro'za naz va salomati va yak deri va didana Alloh nasib kunad. маросими ифториҳое ки инҷо баргузор мешавад на танҳо барои гирифтани ғизои моддӣ, балки барои соҳиб гардидани ғизои маънавии иштирокчиён низ мусоидат мекунад. зеро бо ташаббуси сафоратхонаи O'zbekiston дар Бритониё баъзе аз намояндагони расмии дини ислом ба ин маросимҳо даъват карда шуда амри маъруф ва тоату ибодатҳо баргузор мегардад. бар замми ин чунин нишастҳо барои бо ҳам вохӯрдан ва аз дил суҳбат оростани ҳамватанони муҳоҷир хеле мувофиқ аст, мегӯянд иштирокчиёни маросим. рамазон моҳи покии қалбу рӯҳ аст. дар ин моҳи шариф ҳар шахси соҳибимкону худошинос мехоҳад мисли хайру эҳсон бар ин амалҳои некро иҷро кунад. аз сабаби он ки саховатпешагони муҳоҷири Осиёи Марказӣ дар Лондон хеле зиёданд ва Рамазон ҳамагӣ як моҳ давом мекунад, нафарони даст бо саховат 3-4 нафар як шуда як маросими ифторӣ ташкил карда истоданд. бигзор хайру эҳсони саховатпешагон қабули даргоҳи ҳақ бошад. моҳи Рамазон муборак бод. Фаррух Ёлдошев аз Лондон махсус барои Орион. ورسله